давоми хониши романи вафо боби 28. соли навро ӯ дар давраи рафиқони ҳамнабарди худ дар заминкани нав пешвоз гирифт. чунки то аз бемористон омадани сафар қисми вай ҷои худро иваз карда буд. ин заминкан нисбат ба заминканҳои пештара хеле амиқ ва болояш бо дусе қабат болору тахта ва хоку хошок пӯшида шуда буд. дар як тарафи он кати чорқатшавандаи сафарӣ ва дар пешаш мизи хурдака ки ба девор ҷафз гузошташудае меистод. дар болои миз оинаи на он қадар калон, дулчаю обдон, як шиша атр, дусе шиша шароби маркааш ношинос, боз дигар ғизою хӯрданиҳо муҳайё буданд. ҳамаи инро Ермак аз бемористон омада то бо ҷанговарони взводи худ мулоқот карда баромадани сафар тайёр карда монда буд. офарин, гуфт Сафар заминкан ва чизу чораҳои дар он бударо аз назар гузаронида ва боз давом дод. бале ана ин ғаниматҳои немисатро тоқати дидан надорам. магар аз они худамон аз инҳо беҳтар набуд? Ермак бо ҳайрат ба Сафар саволомез нигоҳ кард. кадом ғаниматҳои немисӣ? пурсид вай. мана аз кату миз сар карда то чизҳои болои миз бударо мегӯям. Ермак хандида ҷавоб дод. хотирҷамъ бошед, рафиқ сержанти калон. дар ин ҷо ягон чизи немисӣ нест. пас ин чизҳо аз куҷо пайдо шуданд? Ермак бо нуқтадонии худ гуфт. аввал шумо ба ҳузур гузашта шинед, баъд мефаҳмед. не, на фақат аз гитлерчиён, ҳатто аз даст расондан ба чизҳои онҳо кас ҳазар мекунад, гуфт Сафар бо ҷиддият. рафиқ сержанти калон, гуфт Ермак. магар он гӯшначашмон ин хел чизҳоро аз бисоташон ба осонӣ медиҳанд? ҳамаи инҳоро онҳо ба куҷое ки пои нопокашон расидааст дуздидаанд. мана ин кати кадом як беморхонаи Украина. Ермак муҳри ба брезенти кат задашударо нишон дод. ин мисча аз кадом як мактаби Сталинград, обдону дулча дар Варшава сохта шудааст. ана ин атр бошад аз Париж, ин шаробҳо аз Молдавия. як ана ҳамин оинаро муайян карда натавонистем ва қарор додем ки касе ба вай нигоҳ кунад, аз они ҳамон. ин хӯрокиҳо аз куҷо омад? боз савол кард Сафар. мо нақлиёти махсуси ҳавоӣ дорем ки аз тарафи ҷаноби Геринг таъин карда шудааст. ҳар рӯз расу соати 11-12 шаб ба мо истеҳқоқи иловагӣ меоваранд, ҷавоб дод Ермак ҳавопаймоҳои немисии шабона парвозкунандаро ба назар гирифта, ки онҳо ба қӯшунҳои дар иҳотамондаи гитлерӣ озуқа мекашониданд ва гумроҳ шуда борҳои худро аксар ба мавқеи қӯшунҳои мо мепартофтанд. Ермак аз берун шарфаи пои касеро шунида ба пешвози вай баромад. ба заминкан дадабое ки ду рухсораш ва нуги бинии паҳнаш аз аёз суб сурх шуда буд, даромад. обо эликбошӣ, хуб пазмон кардидия, ҳар чӣ тамоман сиҳат шуда омадӣ? ҳа, захми по зуд сиҳат шуд. устухонаш безарар аст? бале, ба устухон тир нарасидааст. ҳама гап дар ҳамин. устухон солим бошад, ҷои гӯшт боз пур мешавад, гуфт дадабой. худат чӣ тавр? акнун зиёфати ин орден ва рутбаи навро кай мехӯрем? Сафар ба рутбаи сержанти хурд ва ордени сари синаи ӯ ишора кард. чӣ тавре ки мебинӣ, мех бар ин бо қувват ҳастам. зиёфат бошад, ҳар вақт фармоӣ тайёр, ҷавоб дод дадабой ва худаш низ ба ордени ситораи сурхи дар шӯлаи чароғ ҷилодиҳандааш ки барои нишон додани шуҷоат ва мардонагӣ дар ҷангҳои охирини рахнаи хатии мудофиавии немисҳо гирифта буд, бо гӯши чашмаш як нигоҳ карда монд. дадабой дар хотирдорӣ вақте дар қисми тоҷикии Сталинобод буданамон, бо командири отделения Даврон гӯштин гирифта ба таънаи вай мардро дар майдон бин гуфта будӣ. ҳа, дар ёдам ҳаст, Даврони гӯшкалон. кане акнун ҳозир вай туро
бо ин ордену медалҳо бинад, ту чӣ мегуфтӣ? Чӣ ҳам мегуфтам? Боз мардро дар майдон бин мегуфтаму хаб меистодам. Вай аз ту зиёдтар ордену медал дошта бошад чӣ мегуфтӣ? Боз пурсид Сафар. Ҳамон вақт ҳам мардро дар майдон бин гӯён, аввал худам ба ӯ офарин мехондам. Бале, дадо, хуб гуфтӣ. Рост, ошно, касе ки дар ин майдон мардӣ нишон додааст, ҳалолаш бод. ҳалоли ту ҳам бодо, дадо. Сафар аз гапҳои самимонаи дадабой ба шавқ омада, ба китфаш даст бурду ӯро ба оғӯш кашид. Дадабой ҳам дасти худро аз паҳлӯи Сафар гузаронида, ӯро ба оғӯш гирифта гуфт: коре карда аз ин ҷанг дар пеши аҳли маҳаллаю деҳаи худ забон кӯтоҳ нашуда, бо рӯи сурху болодастӣ баргардем, аз ин дида давлати калоне нест. Албатта ҳамин тавр мешавад, ошно. Акнун на фақат номи зафар, балки худи зафар бо мост. Ермак аз якдам хомӯшии онҳо фоида бурда, аз Сафар вақтро пурсид. Эҳе, 4 + 1 = 12 шудааст кӯ? Ҷавоб дод Сафар бо соати дастиаш нигоҳ карда. Фармондеҳи отделенияҳоро ҷиғ зан, ба Ермак фармуд ӯ. Аз байн 5-10 дақиқа нагузашта, ба заминкани Сафар фармондеҳони 3 отделенияи взвод, Нехода, Юлчӣ, Григорян яке аз пайи ҳам даромада омаданд. Фармондеҳи отделенияи 4 Дадабой буд. Соат 5 дақиқа кам 12 шуд. Сафар ба ҳар як шарфаи пое ки аз роҳрав шунида мешуд, бетоқатона гӯш медод. Боз ба кӣ мунтазирӣ? Пурсид Дадабой. Як ошнои навам омаданӣ буд, гуфт Сафар номашро нагирифта. Дадабой, ки вай гӯён савол дода буд ки аз дар ба заминкан ҷавонмарди шонапаҳни пешонавасеъ, устухони бинияш каме дунги, нугаш сармозада, иҷозат пурсида даромад. Сафар аз ҷояш хеста ба истиқболи ӯ рафту даст дода гуфт: 3 дақиқа вақт монд. Тезтар болопӯшатро каш, бародар. Дар 3 дақиқа кашофон чӣ корҳоеро ки намекунанд. Ҳоло ку як болопӯш кашидаанд, гӯён болопӯшашро кашид он ҷавонмард. Вай дар тан гимнастёркаи нави моҳути хокӣ, кисари синааш пур аз ордену медалҳо буд ва дар гиребонаш аломати сержантӣ дошт. Ин ҷавонмард ҳамон кашоф Собол буд, ки ҳамроҳи Сафар ба разведка рафта буданд. Собол зуд аз паҳлӯи Сафар гузашта нишаст ва ба шишаҳои шароб назар андохта гуфт: ту инҳоро аз куҷо ёфтӣ? Сафар ба Ермак ишора карда бо киноя ҷавоб гардонд: чуноне ки Ермаки мо мегӯяд, тӯҳфаи солинавии ҷаноби Геринг ҳам ба соҳибонаш насиб накардааст. Ҳа, воқеан худи ҳозир 2 ҳавопаймои боркаши онҳо ҳамаи тӯҳфаҳои солинавии худро ба мавқеи батальони ҳамсоя партофтааст, гуфт сержант Собол. Тоҷикон як мақол доранд: чизи дуздӣ ҳеҷ вақт ба кас насиб намекунад, илова кард Сафар ва боз ба соаташ чашм духту баъд ба ҳама таклиф намуд: кани бардоштем. ҳозирон қадаҳои пур аз шаробро ба даст гирифтанд. Собол ба ҳама муроҷиат карда гуфт: қадаҳи аввалин барои ватан, барои ғалаба, рафиқон. Дере нагузашта вақту соати ҷомаи амалпӯшидани ин орзуи нек, ки барои вай дар тамоми хоки бепоёни мо миллионҳои ин гуна қадаҳои солинавӣ бардошта шуда буданд, расид. боби 29. баъд аз 10 рӯзи дигар субҳи барвақт ғулғулаи баланди тӯпу миномётҳо, ҳавопаймову танкҳо замину осмонро ба ларза оварданд. Дадабой, ки аз сангбари худ сар бардошта, мувофиқи гуфти худаш ба ин қиёмат ба ҳаяҷон назар мекард, ба Сафари дар паҳлӯяш ҳозир шуда, овозашро баланд сар дода гуфт: осмон ба сари фрицҳо фурӯ рафт, эликбошӣ. Чӣ гуфтӣ? Гӯшашро ба таги манаҳи Дадабой овард Сафар.
дадабой ҳам ба гӯши вай боз баландтар гап зад: мегӯям осмон ба сари немисҳо фурӯ рафт. ба тухми онҳо қирон омад, қирон. Ҷавоб гардон Сафар ҳам овозашро баланд сар дода. Ба гап Ермак ҳамроҳ шуд. ана инро мусиқии симфонии ҷабҳа меноманд. Ермак гуфт номи ӯро гирифта Сафар. Боз як бор ба фармондеҳони отделения хабар деҳ, ҳамин ки танкҳо пеш гузаштанд, аз қафои онҳо якбора ба ҳуҷум. итоат, рафиқ сержанти калон. ҳамин ки оташу тӯпу миномётҳо ба дарунтари мавқеи немисҳо равон карда шуд, аз паси сангарҳо, заминканҳо, пиёдааскарони шӯравӣ аз пасхамҳо ва сойҳо, танкҳои сабук, миёна ва вазнин бо ғӯриши муҳаррикҳои худ ба садои тӯпҳо ҷур шуда, барфу хоки заминро ба ҳаво бардошта пеш мерафтанд. дар болои ин танкҳо ҷанговарони ҳама либоси якхелаи сафед пӯшидаи автоматдор сина ба пеш дода менишастанд. баробари аз хати пеши ҷанг гузаштани танкҳо, аз паҳлӯи росту чапи взводи Сафар урра баланд шуд. Сафар ҳам автоматро баланд бардошта, бо як ҷаҳиш худро ба хандаки сангар гирифту садо баровард: бародарони ҳамяроқам, ба пеш барои Сталинград! аз байн гулдурозҳои тӯпу тӯфангҳо мавҷи садоҳои урраи аскарони сурх ҳаворо пур мекард. Сафар взводи худро аз саҳрои васеъе ки бо гулӯлаву бомбаҳо, бо минаю тасмачархои танкҳо чапакардон карда шуда буд, аз сангару заминканҳо ки аз мурдаҳои немисҳо пур буд, пеш бурда, роҳравон, нуқтаҳои оташфишонии боқимонда, аскарҳои аз хандақҳои худ сар бардошта, муқобилаткунандаи гитлериро бо тӯфангу автомат, норинҷаку шишаи дардиҳанда, найзаю қундоқ несту нобуд мекард ва то рафт ба шаҳре ки моҳҳо инҷониб муштоқи дидани он буд, наздик мешуд. ҳамин тавр ҷонбозиҳои ҷанговарони шӯравӣ ва садои ҳамаи навъҳои яроқу аслиҳаҳои беҳисоб, ки ба ин сарзамин аз тамоми гӯшаю канори мамлакат фиристода шуда буданд, рӯзҳо ва шабҳоро пай ҳам пушти сар гузошта, соати шодмониро наздик меоварданд. субҳи барвақти 22 январ взводи Сафар дар болои танкҳои вазнини КВ савора буданд. қариб ҳамаи ҷанговарони вай мисли худи Сафар бесаброна интизорӣ мекашиданд. онҳо дақиқа ба дақиқа аз ҷои ҷунбидани танкҳоро мисли қаторае ки ба сӯи шаҳри моҳҳою солҳо надида ва пазмоншудаашон гирифта мебурд. онҳо аз паси теппаи начандон калон аз болои ин танкҳои ба шарқ нигоҳ карда истода, биноҳои аз оғӯши дуду туманмонанд ба зур намудори Сталинградро медиданд. аз дур ин биноҳо монанди аслашон гӯё бе ҳеҷ нуқсон қад кашида меистоданд. дуде ки аз оғӯши шаҳр оҳиста ба ҳаво паҳн мешуд, ҳамаи ҷароҳатҳои онро мисли пардаи хокистаранг аз чашм пинҳон медошт. дар гидру атрофи теппа бошад, заминкану сангарҳои морпеч ба хеле дурии дарозкашидаи немисҳо воқеъ буданд, ки дар берун ва даруни онҳо мурдаҳои беҳисоби дар ҳар ҳолат шахшшуда монда мехобиданд. дадабой аввал ба ин манзара дере чашм дохта истоду баъд ба Сафар заминканҳоро нишон дода гуфт: эликбошӣ, ҳозир ана ин заминкану мурдаҳои немисҳоро дида, сухани лейтенант Осмухин, ки дар саҳрои Дон дар аснои заминкан кофта истоданамон гуфта буд, ба ёдам омад. чӣ гуфта буд? Пурсид Сафар. барои мо имрӯз ин заминаи бо азоб чуқуркандаамон паноҳгоҳи муваққатӣ бошад, пагоҳ бегоҳ барои немисҳо гури торик мешавад, гуфта буд. ҷавоб дод дадабой ва бо дасташ
заминкану сангарҳоеро, ки пур аз мурдаи аскарҳои гитлерӣ буданд, нишон дода илова кард: ана, гуфти лейтенант, дар пеши назари худамон хоҳем шуд. Ҳа, ба хотирам омад. Заминкан кофтани Мамараҷабро дида нагуфта буд? Кани акнун худи Мамараҷаб инҳоро медид? Воқеан Маҳмадполвон ҳозир чӣ кора бошад? Кораш калон, сардори звенои фронтӣ, одами номдори колхоз шудааст, ҷавоб дод Сафар. Эҳе, Мамараҷаб, офарин. Охир хизмати аскарӣ ӯро ба қатори одам даровардаанд. Сухани охирини Дадабойро ғулғулаи танки пешгард, ки баробари ба ҳаво паридани мушаки сурх баланд шуд, пахш кард. аз паси вай дигар танкҳо ҳам аз қафои худ дуди хокистаранг бароварда, якбора бо ғӯриш аз ҷои худ канда шуданд. аз чор тараф ҷанговарон бо ҳамдигар даст афшонда, борҳо поезд ба Сталинград меравад, ба Сталинград гӯён садо мебароварданд. аз чӣ сабаб бошад, ки ҷанговарони Сафар ба чашми худ бовар накарда, бо овози паст ба ҳамдигар мегуфтанд: Сталинград, мо дар Сталинградем. ба ин гапи онҳо касе аз торикӣ ба пешвози онҳо омада, ҳарсазанон тез-тез нафас кашида: шермардони генерал Рокоссовский дар Сталинград, мегуфту ҳар каси ба чашм афтодаро мисли падар, бародар ва дӯсти солҳои сол надидаи худ ба оғӯш кашида, аз бусидан сер намешуд. аз паси вай боз беист ҳамроҳонаш омада, монанди вай аз оғӯшгирӣ ва бусакунӣ дере даст намекашиданд. Сафар, ки дар чашмонаш ашки шодӣ ҷӯшида буд, ҳар яки онҳоро бо меҳру самимият ба оғӯш гирифта мебусид ва баъд такрор аз онҳо мепурсид: лейтенант Осмухинро намедонед дар куҷо бошад? аз дивизияи полковник Людников. лекин аз ҳеҷ кас ҷавоби қонеъкунанда намегирифт. дар охир як мард ришу бурудҳои расидаашро ба лабу даҳони Сафар хор бар ин халонида ӯро бусида, ба саволаш ҷавобан гуфт: дивизияи полковник не, генерал Людников дар шимолтари шаҳр ҳанӯз бо фрицҳо меҷангад. ҳозир ҳам ба тарафи онҳо гузаштан осон нест. фашистон беист аз ҳар таҳхонаю кунҷу гӯшаҳои хонаҳо мепаронанд. чӣ, магар шумо аз ҳамон дивизияед? ҳа, аскари собиқи ҳамон дивизия будам, ҷавоб дод Сафар. ба фармондеҳашон ҳам офарин, ба ҷанговаронашон ҳам офарин, таъриф кард ҳамсӯҳбати Сафар. дар соҳили рости Волга танга бар ин заминро 4 моҳ боз аз даст надода, ҳозир ҳам шервор меҷанганд. немисҳо дар куҷо бошанд? Пурсид Сафар. ҳам дар чап ва ҳам дар рост. ин ҷо куҷо? Қурғони Мамаев. рӯз бошад, тамоми шаҳрро аз ин ҷо чун кафи даст дидан мумкин аст. суҳбати кӯтоҳи онҳо баробари расидани фармони нав қатъ ёфт. взводи Сафар дар ҳайати полк аз ин қурғон ба тарафи чап баргашта, ҳамроҳи дигар ҷузвитомҳо ба муқобили гурӯҳҳои немис, ки дар шимоли шаҳр иҳота карда шуда буданд, ҷангро давом дод. барои Сафар аввалин бор дар шаҳр ҷанг кардан хеле мураккаб ва мушкил буд. немисҳо, ки дар болохонаҳои нимвайрона, дар гардишҳо ва паси деворҳои биноҳои фатарот ва дар таҳхонаҳо шинак гирифта буданд, як дақиқа ҳам оташфишониро бас намекарданд. илова ба ин, ҷойҳое буд, ки дар ними биноҳо ҷанговарони советӣ, дар ними дигараш фашистон ҷойгир шуда, бетанаффус ба муқобили якдигар оташфишонӣ мекарданд. кас дар ҳол сарфаҳм рафтан наметавонист, ки дар куҷо душман ва дар куҷо худиҳо. охир аз ҷузвитомҳои сталинградӣ як гурӯҳ ҷанговарон ва взводи Сафар ҳамроҳ шуда, якҷоя ба муқобили душман мубориза бурда, қадам ба қадам ӯро танг карда рафтан гирифтанд.
ҳамин тавр ин шаби дарози чилаи зимистон ҳам рӯз шуд. акнун Сафар аз мавқеи худ, ки дар қарибиҳои маҳалли корхонаи тракторсозӣ буд, манзараи андӯҳгини шаҳрро нисбат ба шабона дида равшантар дида метавонист. ба ҷои шаҳр, ба ҷои биноҳои серошёна, кӯчаҳои қирпӯши ду тарафаш дарахтзор ва корхонаҳо, ҳоло ба чашм танҳо чордеворҳои аз тиру гулӯла мисли ғалбер сурохшуда, сангу хоктӯдаҳо, чуқурию пасхамиҳои каҷукилеби пур аз оҳану тунукапораҳо, якта нимта биноҳои нимфатароти ҳанӯз ба дуди сӯхтор печидае ба назар менамуданду халос. як вақт ба чуқурие ки Сафар менишаст, капитан Валудин давида фаромад. «Чӣ хаёл карда нишастаӣ, тоҷикписар?» пурсид ӯ. «Бинед, шаҳрро чӣ хел хароб карданд, рафиқ капитан. Мо ин харобаҳоро ҳар нав карда боз гулистон мекунем», ҷавоб дод Валудин чашмашро ба пеш духта. «Аммо онҳо сохти футуравандаи худро дигар рост карда нахоҳанд тавонист». Кани ба пеш Сафар баробари Валудин аз чуқурии шинакгирифтааш ҷаҳида хеста, аз паноҳкунии дуди сӯхтор фоида бурда, ба сӯи бинои якқабатаи дарози бедару тиреза, ки дар рӯ ба рӯяш буд, давид. аз паси ӯ якчанд ҷанговарони дигар ҳам гоҳ афтону хезон медавиданд. аз гардиш ва кунҷҳои бино, аз сурохҳои як одам ғунҷидании он пай ҳам тир мепарид. ҳамин ки ҷанговарон ба паси девори рӯ ба рӯ расиданд, Сафар дар ҳол ба сурохии охири девор болои ҳам ду норинҷак ҳаво доду аз паси он худаш ба дарун зер карда даромад. шарикони вай ҳам ҳамин тавр аз дигар сурохиҳо, дару тирезаҳо ба бино медаромаданд. аскарҳои гитлериро, ки пулемёту автоматҳои худро партофта, монанди бузи аз раъду барқ хосида, дар ҳар кунҷи хона ларзида менишастанд, бо қундуқу найза ва ҳатто бо мушт мекуфтанд. гитлерчиён одатан дар ин гуна вазъияти ноилоҷ, ғайр аз Гитлер капут, Русен гут, Корош плен гуфтан, даст бардоштан, дигар чорае надоштанд. дар ҳамин вақт яке аз он ҷанговарони ҷузвитомҳои беҳдорӣ, ки ба взводи Сафар ҳамроҳ шуда буданд, аз тирезаи беоинаи хонаи даромадаш ба берун нигоҳ карда гуфт: «Ана мо ба биноҳои корхонаи тракторсозӣ ҳам расидем». чашми Сафар зуд ба сӯи он ҷанговар духта шуд. «Чӣ гуфтӣ? Корхонаи тракторсозӣ? Ҳамин тавр, рафиқ сержанти калон. Ту аз куҷо медонӣ?» пурсид Сафар. «Худи ман ҳаминҷоӣ ҳастам, рафиқ сержанти калон. Ин тавр бошад, биё ба шодиёнааш аз пешоният як бусам ҷура». Сафар бо ӯ сахт оғӯш гирифту бусобусӣ кард ва баъд дасти ӯро дошта гуфт: «Ту сталинградӣ бошӣ, ман сталинободӣ ҳастам». онҳо боз ба буса ба оғӯш кашида, ки аз куҷое юлчӣ ба ҳавли ҷон давида омад. «Дадабой тир хӯрд, рафиқ сержанти калон, шуморо мепурсад», гуфт. Сафар ба ҷои худ фармондеҳи отделения сержант Неходаро монда, худаш ҳамроҳи юлчӣ давида берун баромад. дар пайраҳаи кӯчае, ки нав Сафар аз он ҷо гузашта омада буд, дар паси сангтӯда, Дадабой, ки дар рӯяш қатрае хун намонда буд, чашмони калон калони худро ором пӯшида, рӯ ба боло мехобид. дар пеши вай беҳдорӣ, дастонаш хунолуд сари синаи бараҳнаи ӯро докапеч мекард. докаи сабсафед мисоли коғазе, ки ба ранги сурх олуда аст, аз хуни синаи вай то рафт лолагун мегашт. Дадо, ошно, чӣ шуд ба ту?» Сафар ба болои сари вай хам шуд. Дадабой чашмони худро, ки сиёҳии онро то рафт ба боло кашида мешуданд, ба зур нимроҳ кушода, ба Сафар хеле диққат кард ва бо садои ғолӣ чунон гап зад, ки Сафар фақат
охири сухани ӯро фаҳмид. мо дар Сталинград. ҳа, дар Сталинград, ҷураи ҷон, дар Сталинград ҳастем гӯён. Сафар аз бадтар дигаргун шудани рангу рӯи вай безобита шуда, гоҳ даст, гоҳ сар, гоҳ синаи ӯро медошту навозишкорона менолид ва гӯё бо ҳамин ӯро аз дасти марг халос кардан мехост. ба Беҳдор саволомез нигоҳ мекард ва аз ишораи вай ноумед будани аҳволи дӯст, ҷура ҳамватани худро пай бурда, аз ин ҷудоии бемаҳал мижаҳояшро бо оби дида тар мекард. Дадабой боз як бори дигар чашмонашро калонтар кушода ба Сафар духта буд, ки Сафар рӯяшро яксо гардонида, ашки чашмонашро бо остинаш пок мекард. «Чаро мегирӣ? Кас магар дар айёми ид ҳам мегиряд?» гуфт Дадабой ва чашмашро аз осмоне, ки аз зери абрҳои пора пора бунафшранг метофт, наканда каме хомӯш монд. «Дадо, ҷураҷон, ҳозир туро ба қисми беҳдорӣ мебарем. Аҳволат бад нест, дуруст мешавӣ», гуфт Сафар ба некхоҳӣ ва мехост Дадабойро аз зери сар ва пояш ба дасташ бардорад. аммо аз афташ аз Сафару Беҳдор вазъияти худро худи Дадабой беҳтар медонист, ки таклифи Сафарро рад кард. «Не, мон аз ҷоям наҷунбон, додар. ғамгин ҳам машав. Ҳозир ҳам Дадо мисли хурус аст. Бин чӣ хел осмон аз байни абрҳо кабкабуд менамояд. Тамоман ба осмони Сталинобод монанд». Сафар ҳам беихтиёр сарашро боло бардошта ба осмоне, ки аз зери абрҳои пора пора торафт мусаффо менамуд, нигоҳ кард. «Ҳа, дуруст гуфтӣ, ба осмони Сталинобод монанд аст. На як осмонаш, инчунин заминаш, обу ҳавояш, додар», гуфт ва боз ба Дадабой нигоҳ кард. Дадабой бошад чашмони ҳамин ҳоло ҳушёр кушода истодаи худро оҳиста пӯшиду хомӯш шуд. боби сеюм. баъд аз 5 шабу 5 рӯзи дигар ҳуҷуми бузурги боқимондаҳои артиши гитлерӣ мисли деворе, ки аз сели сахт намкашида футур меравад, дигар дошт дода натавонистанд. аз хонаҳои валангор, аз хандаку заминканҳо та хонаю пасхамиҳо афсарон ва аскарҳои фашистӣ пай ҳам даст ба ҳаво бардошта мебаромаданду ба кӣ таслим шуданро меҷустанд. тӯпу тӯфангпарониҳо низ то рафт хомӯш шуда, шаҳр оҳиста оҳиста аз одам пур мешуд. дар он маҳалҳое, ки аз душман тамоман тоза карда шуда буданд, сапёрон майдонҳо, хонаҳо, роҳраҳо, кӯчаҳоро аз мина тоза мекарданд. дастаҳои ғаниматҷамъкунанда силоҳу лавозимоти беҳисоби ба ҳар куҷо партофта рафтаи немисҳоро меғундоштанд. рӯз аз нисф гузашта буд, ки дар шимоли шаҳр якбора гулдуруси тӯбҳо хомӯш гардид. тӯдаҳои охирини аз таслимшавӣ саркашидаи қушунҳои гитлерӣ охир ба зону нишаста мағлубияти худро эътироф карданд. Сафар дар давоми 7-8 моҳ аввалин бор автоматашро дар хандақи сангар монда, бехавфу хатар озод аз ҷояш бархосту чангу хоки сару либосашро афшонда ба гирду пеш чашм давонд. аз чор тараф ҷанговарони дигар ҳам мисли ӯ аз ҷои худ бархоста якдигарро мебусиданду ба оғӯш мегирифтанд. Сафар ҳам ба взводи худ ба истиқболи ҷанговароне, ки ба сӯи ӯ меомаданд, давиду аз як аскаре, ки дар паҳлӯяш меистод, пурсид: «Шумо аз кадом қисм?» ҷанговар номи фармондаи қисми ба Сафар ношиносро гирифт. «Шумо намедонед дивизияи генерал Людников дар кадом тараф?» «Медонам. ҳо аз мо 200-300 метр дуртар буданд. ҳозир дар паси ҳу ана он хонаҳои вайронаи соҳили Волга бояд бошанд», гуфт ҷанговар ва бо дасташ ҳамон тарафро нишон дод. Сафар ба Ермак
куҷо рафтани худро таъин карда, ба ҳамон тарафе ки аскар нишон дод, давон давон рафт. вай ба пасхамии соҳили рости Волга расида буд, ки ӯро як марди миёнсоли дар бараш либоси фармондеҳӣ нигоҳ дошт. «Истед, рафиқ ҷанговар», гуфт вай ва пурсид: «Шумо ба ногоҳ корд надоред?» «Дорам, рафиқ подполковник», ҷавоб дод Сафар ва аз соқи мӯзааш корди дудамаашро баровард. «Як дақиқа сабр кунед, ҳозир баргашта медиҳам», гӯён командир кордро аз дасти Сафар гирифту ба як чуқурие, ки аз ҷойи исти онҳо 4-5 қадам дуртар буд, рафт. Сафар ҳам аз паси вай мерафт. дар чуқурӣ як фармондеҳи захмдор ва боз як ҷанговари дигар менишастанд. командире, ки аз Сафар корд гирифт, ба болои командири ярадор омада, остини чапи болопӯши ӯро аз поён то боло бо корд бурид. аз зери остин бозӯи ӯ хунолуди намоён мешуд. дар ҳол ҷанговар аз зери оринҷи тирхӯрдаи ин фармондеҳ дошта, эҳтиёткорона ба докапечӣ кардан сар кард. омада дар охири ҷанг тир расид, лаънатӣ, бо нолиш гуфт захмдор. «Зарар надорад, фармондеҳи батальон намурдӣ, ба ҳаминашам шукр кун», ҷавоб дод фармондеҳи дуюм ва ба аскар фармуд, ки фармондеҳи батальонро ҳам зуд ба қисми беҳдоштӣ гирифта барад. баъд вай кордеро, ки аз Сафар гирифта буд, баргашта ба ӯ доду боз ба нохост гашта гирифт. ба дастаи вай чашм духт ва матнеро, ки дар дастаи ин корд канда шуда буд, хонда ба Сафар чашм духт. «Шумо аз куҷо мешавед?» пурсид командир. «Аз Тоҷикистон, рафиқ подполковник», ҷавоб дод Сафар. «Аз куҷои Тоҷикистон?» пурсид ба забони тоҷикӣ подполковник. «Мумкин аст ҳамшаҳрӣ бошем?» «Аз Ҳисор», ҷавоб дод Сафар, аз дидани фармондеҳи баландрутбаи тоҷик шод гашта. «Ҳисорӣ?» ҳайратомез савол дод подполковник. «Ҳа, аз деҳаи ҷӯйбори Ҳисорак». «Ман аз Қабодиён. Номатон чӣ?» «Сафар Одинаев». «Сафар Одинаев?» боз пурсид ва саросима монанди шахсе, ки солҳои сол кадом як шахси наздики худро гум карда бошад, билохира ба ногоҳ ёфта бошад. «Ин кордро аз куҷо ёфтӣ?» «Ин корди ҳамдиҳаи мо Юнусбобо ном як кас буд». «Вай инро аз куҷо гирифтааст?» «Фармондеҳе, ки номаш дар дасти корд навишта шудааст, ба ӯ барои ёдоварӣ дода будааст». Подполковник аз ҷавобҳои Сафар ба шавқ омада, ӯро ба сӯи тӯпи вайронае, ки дар 3-4 қадам дуртар милаш ба замин хӯрда хоб мекард, бурд ва ҳарду ҳамроҳ ба болои тӯп нишастанду ӯ боз ба саволу ҷавоб сар кард. Сафар ҳам ҳамаи саргузашти худро гуфта дод. Истед, номатон Сафар Одинаев гуфтед? Фармондеҳи рус ёрӣ расонд гуфтед?» боз пурсид подполковник. «Ҳа, ин дар солҳои босмачигарӣ буд. Ҳамин фармондеҳи номаш дар ин корд навишта шуда маро ба ятимхона супурда буд». Подполковник ба завқ дасташро ба китви Сафар заду бо чеҳраи пур аз мамнуъии худ «Ёфтам» гӯён аз ҷояш бархост ва аз оринҷи Сафар дошта ӯро ба тарафи худ кашида гуфт: «Мехоҳед ҳозир ҳамон командирро ба шумо нишон диҳам?» «Кошки», гуфт Сафар. «Ҳозир ба куҷо меравед?» «Ба дивизияи генерал Лютников». «Чӣ, магар ба он ҷо бо ягон супориш меравед?» «Не, ман аввал дар ҳамин дивизия будам. Дар он ҷо як фармондеҳи шиноси кӯҳна дорам. Рафта ҳамонро диданӣ будам». «Фаҳмидам. Ин дивизияи ҳамсояи мо буд. Дар он ҷо якчанд тоҷикбачаҳо ҳам буданд. Ҳозир вай дар куҷо?» «Ҳа, як аскар гуфт, ки дар паси ҳамин хонаҳо дар пасхамӣ буданд». «Хуб, гӯш кунед. Баъд аз рафиқонро дида баргаштан, ба кепеи ман биёед. Кепеи ман дар сари кӯчаи шаҳраки Баррикада. Ба он ҷо баромада, аз посбонҳои он ҷо фармондеҳи полки 313
подполковник Рустамов дар куҷо меистад гӯед ба шумо нишон медиҳанд. Ман набошам ҳам мунтазир шавед, гуфт кордро ба Сафар дода подполковник Рустамов. ҳамон Рустамове ки ноябри соли 1941 дар рутбаи капитанӣ дошту дар остонаҳои Москав бо генерал Балашев вохӯрда аз ӯ қиссаи ин ҷавонмарди ҳоло ришу мӯйлабаш расидаро шунида буд. Сафар бо подполковник Рустамов хайрухуш карда: хуб, рафиқ подполковник, албатта меоям гӯён ба сӯи дивизияи Людников роҳ гирифт. Сафар дар дивизия, алалхусус дар ротаи собиқи худ, аз он шиносу рафиқону ҳамяроқаш танҳо 2-3 касро ёфта тавонисту халос. дигарон дар ҷангҳои хунин бар зидди қувваҳои чандин баробар зиёди душман ҳалок ё захмдор шуда аз саф баромада буданд. аз ҷумла онҳое ки Сафар дар он ҷо вохӯрда буд, ҷанговарони ротаи Осмухин, Коробка ва Степан Шестак буданд. ҳар кадоми онҳо ҳам 3-4 борӣ захмдор шуда боз ба сафҳои ҷангии ҷузви туми худ баргашта буданд. лейтенант дар куҷо? баъд аз пурсупосҳои умумӣ аз ҳамротаҳои худ пурсид Сафар. кадом лейтенант? пурсид Коробка. кадом лейтенант мегӯӣ? лейтенант Осмухин. эй бародар, ту аз ҳаёт қафо мондаӣ, ҷавоб гардонд Коробка. чаро? оё ба вай ягон ҳодиса рӯй дод? тарҳи рӯи Сафар дигаргун шуду дилашро ваҳм фаро гирифт. ту чӣ гумон мекунӣ, магар вай ба ин ҷо барои зодчабозӣ омада буд? боз гап зад Коробка, Сафарро бештар милтан карда. медонам ба ҷанг омада буд, ғамгинона ҷавоб дод Сафар. ҳамин тавр ки бошад, оё ба фикри ту касе ки дар ин хел ҷанги 7 пушти одамизод надида қаҳрамонӣ нишон диҳад, боз магар як умр командири рота мондан мегирад? гуфт Коробка кам кам ба мақсад наздик шуд. баъд аз ин гуфтаи Коробка дили Сафар қадре ором гирифт. барвақттар намегӯӣ, ҳушамро парондӣ. бо ин табиати нозуқ то ин вақт чӣ хел ҷангидӣ? киноя кард Коробка. биё гапро кашод наде, лейтенантро аз куҷо дидан мумкин? боз саросимавор пурсид Сафар. аввал ин ки лейтенант не, капитан Осмухин гӯй. ба гап Степан ҳамроҳ шуд. дуюм ҳамин ки фармондеҳи рота не, фармондеҳи батальон Осмухин. чашмони Сафар гоҳ ба Коробка, гоҳ ба Степан нигоҳҳои шӯлавар мекарданд. ин тавр бошад, ҳар дуятон ҳам хезед, ҳамроҳ ба наздаш равем, муборакбод кунем. Сафар аз рафиқонаш илтимос карда ҷаҳида аз ҷояш бархост. ҳозир ба назди ӯ мемонда бошам? ба Коробка саволомез нигоҳ карда гуфт Степан. чӣ, бо ӯ вохӯрдан магар ҳамин қадар душвор аст? Сафар тааҷҷуб кард. магар тартибу қоидаи бемористонро намедонӣ? Коробка ба худи Сафар бо савол муроҷиат кард. авзои Сафар аз нав дигаргун шуда дар ҳайрат афтод. ба гапҳои шумо ҳеҷ сарфаҳм рафтан намешавад. сарфаҳм рафтан душвор нест, ҷавоб дод Коробка. гап дар ҳамин ки фармондеҳи батальёнамон омада 6-7 рӯз пеш аз ин захмдор шуда дар соҳили чапи Волга дар бемористон хобидааст. чӣ, магар ҷароҳаташ вазнин аст? пурсид Сафар. он қадар не, ҳозир хеле беҳтар. мо дирӯз захмдоронро ба он ҷо бурда дида будем, гуфт Степан. шумо наравед, ҷояшро гӯед, худам рафта мебинам, гуфт Сафар. ҳеҷ гуфтан ҳоҷат нест, ҷавоб гардонд Коробка ва бо сараш аз ҷои истодааш чакалакзореро ки дар он тарафи Волгаи яхбаста намудор буд нишон дод. ӯ ана дар мобайни ҳамон бутазор. хуб, ман рафтам, гӯён Сафар бо нияти рафтан афтод. сабр кун, мумкин аст ҳамроҳ равем. ҳозир ман рафта аз фармондеҳ пурсам. Коробка ҳам аз ҷояш бархоста ба назди фармондеҳаш рафтанӣ шуда буд ки Сафар ӯро аз роҳ дошта хабар дод ки
духтарчаи Осмухин дар қисми беҳтории онҳост ва маслиҳат пурсид: чӣ тавр кунем, ки хабарро ба ӯ расонем? Ҳамин дардатро барвақттар намегӯӣ? Гуфт Коробка ва ба ӯ маслиҳат дода гуфт: хуб мешавад, ки якбора духтарчаи ӯро ҳам бурда нишон диҳӣ. Медонӣ, ин корат ба ӯ аз 100 даво ҳам зиёдтар шифо мебахшад. хуб, ин хел бошад, ман давида рафта духтарчаро меорам. Шумоён ҳам аз фармондаи худ ҷавоб гирифта дар ин ҷо мунтазири ман бошед. Гӯён сафар барои овардани духтарчаи Осмухин, ки дар қисми беҳдорӣ буд, баргашт. боби 31. дар пеши яке аз чодирҳои брезентии бемористони саҳроӣ, ки дар соҳили чапи Волга байни чалакзоре ҷойгир шуда буд, қариб ҳамаи ҳайати шахсии ходимони бемористон ҷамъ омада ба духтарчаи ҷӯёи падар бо меҳру муҳаббат чашм медохтанд. бо забони ширин, мисли бачаҳои калонсол, пухта пухта гап задани ӯ бо завқ гӯш медоданд. ранги рухсори духтарча аз он рӯзҳое, ки нав аз деҳаи Ерзовка оварда шуда буд, хеле фарқ мекард. ба лабу рухсораҳояш хун давида, чашмакони дар аввал бемадораш нигоҳҳои дилчаспу шух доштанд. ҳамшираҳои беҳдории дивизияи Сафар аллакай ба ӯ аз куҷое куртачаю ҷомача ёфта оварда, ба пояш аз болопӯши кӯҳна пимача духта пӯшонида буданд. аз зери рӯймоли хокии пашмини вай мӯи зарчааш дар офтоби феврал тиловар медурахшиданд. боди сабук, ки аз шимол мевазид, галстуки сурхи аз болои ҷомача ба гардани ӯ басташударо ҷилва медод. баъд аз иҷозат додани сардори бемористон, кадом як беҳдордухтар таклиф кард, ки аввал танҳо худи духтаракро ба назди Осмухин бояд баровард, то бинем, ки оё падараш ӯро ва ӯ падарашро мешинохта бошад. дигарон ҳам ба ин таклиф ҳамроҳ шуданд ва ҳамон беҳдордухтарак як худи духтарчаро бардошта ба палата бурд. Сафар ва Коробка ҳам аз қафои ӯ рафта ба даромадгоҳи як хаймаи брезентӣ расида буданд, ки беҳдордухтар ва Сафар ба шариконаш рӯ гардонд. шумо дар ҳамин ҷо камтар сабр кунед, гуфт ва худаш ба даруни хайма, ки чор атрофаш қариб ним метр ба замин гур карда шуда, аз миёнҷояш дудбаро намуда меистод, даромада рафт. дар даруни хайма дар 6 кати аз ду тараф сетоя гузошта шуда, одамони дасташон, пояшон, синаашон, гарданашон, сарашон докапеч хоб мекарданд. баъзеи онҳо бо ҳамдигар гуфтугӯй карда, баъзеашон китобу рӯзнома хонда менишастанд. фақат як каси дар кати пешгоҳ рӯ ба боло хобида, ки сару гарданаш докапеч буд, хомӯшона кадом як маҷалларо мехонд. ин капитан Осмухин буд. ҳамин ки санитарка духтарчаро ба дарун даровард, ӯро аз дасташ ба замин гузошту гуфт: кадоми инҳо падари ту, духтарча? ҳамаи захмдорон сар бардошта ба сӯи духтарак нигоҳ карданд. духтарак ҳам онҳоро як як аз чашм мегузаронид. ҳамин ки вай пештар рафта, рӯяшро ба ҳамон бемори маҷаллахон гардонид, вай аз ҷояш ҷаҳида бархосту бо овози фавқулода баланди пурҳаяҷон фарёд зад: нинаҷонам, духтаракам, тилояки ман! дада! гӯён духтарча ҳам ба сӯи ӯ давида, худро ба оғӯши вай партофт. Осмухин чашмонаш пур аз ашк ӯро мебусид, ба сари синааш зер мекард, рӯяшро ба рӯи вай мемолиду мемолид. аз ин вохӯрии ногаҳонӣ ҳамаи захмдорони дар палата буда ба ҳаяҷон омада, чашм аз падару духтар намеканданд. духтари беҳдор бошад, беист оби дида мерехт. баъд аз якчанд дақиқа бусобусӣ ва оғӯшкашӣ, Осмухин аз духтарчааш пурсид: ту ба ин ҷо чӣ хел омадӣ? амаки Сафар овард, ҷавоб дод Нина. амаки Сафар? пурсид бо тааҷҷуб Осмухин. ҳа, амаки Сафарам.
кани вай ӯро мана ин холаам ба ин ҷо даромадан намонданд. ба падараш шикоятомез лабҳои тунукашро барҷаста карда мегуфт Нина. Магар ӯ дар ин ҷост? аз беҳдордухтар пурсид Осмухин. беҳдордухтар аз хабаркашии духтарча завқида сабаби дар берун мондани Сафарро гуфту баъд ба дари хайма рафта онҳоро ҳам ба даромадан таклиф кард. Осмухин чӣ тавре ки духтари худро пешвоз гирифта бошад, Сафарро ҳамон гуна бо меҳру муҳаббати самимӣ истиқбол карда, гаштаю баргашта ӯро мебусид, ба оғӯш мекашиду баъд дар охир ду дасти ӯро душта, бо изтироб нафас гирифта, аз самими қалб изҳор мекард: офарин Сафар, ташаккур бародари азизам, ҳазорон ташаккур. Ман бовар мекардам ки ҳамин тавр мешавад. боз як бори дигар миннатдории маро қабул кун. ҳеҷ гап не, рафиқ капитан, ҳеҷ гап не, ҷавоб дод Сафар ҳам ҳаяҷони худро фурӯ нишонида натавониста. Ҳа, воқеан бубахшед, шуморо бо рутбаю вазифаи нав табрик мегӯям. саломат бош, ҷавоб дод Осмухин ва чашмаш ба сари синаи Сафар афтоду бари хилъати сафедро ба як су кушода, ӯ ҳам бо хушҳолӣ Сафарро табрик кард. Сафар ҳам миннатдории худро изҳор карду баъд бо хоҳиши Осмухин ҳамаи саргузаштҳои худро ҳикоя карда дод. Осмухин боз гаштаю баргашта ба ӯ ташаккур хонда, сонӣ бо духтараш саволу ҷавоб кард. ту ҳоло пешоҳанг ҳам шудӣ? ҳа, ин галстукро амаки Сафар дод, ҷавоб гардонд духтарча. оре Нина, акнун ту узви дастаи пешоҳангҳои мактаби деҳаи мост, гуфт Сафар ва таърихи аз куҷо гирифтани ин галстукро нақл кард. ин ҳамон галстуки пешоҳангӣ буд ки дар аснои аз деҳа ба аскарӣ гусел карда истодан, сарпешоҳанги мактаби ҷӯйбор ҳамчун хотира ба гардани Сафар баста буд. дар мобайни гуфтугӯи Сафару Осмухин Нина модарашро пурсид: модарам куҷост? модарат симои Осмухинро пардаи андӯҳ фаро гирифт. вай гулӯи чизи фушурдаи худро бо оби даҳонаш ба зур тар карду дақиқае гап назада монд. модари Нина пеш аз ба Сталинград расидани Осмухин рӯзҳои дар корхонаи тракторсозӣ кор кардан аз ҳамлаи ҳавоии немисҳо ҳалок шуда буд. ҳа, модарам, гуфт боз Нина ва бо кунҷковии кӯдакона илова кард: эҳтимол вай моро хеле пазмон шуда гирья кардагист. не, модарат қаҳрамон, вай гирья намекунад, ҷавоб дод Осмухин бо парешонҳолӣ. ту бошӣ қаҳрамон набудаӣ? боз гап зад Нина. чаро? ин тавр ки бошад, барои чӣ маро дидан замон гирья кардӣ? ҳама аз ин доноии духтарча ки Осмухинро дар вазъияти нобоб мегузошт завқкунон механдиданд. рост гуфтӣ духтарҷонам, ман ҳам акнун дигар гирья намекунам. сухани онҳоро иҷозати даромадан пурсидани касе аз берун бурид. беҳдор духтар давида баромаду баъд аз 1-2 дақиқа баргашта ба Сафар хабар дод: робитачиятон шуморо кофта омадааст. канӣ дар берун. бигузор дарояд Люба, илтимос кард Осмухин. Ермак ба хайма даромада ба ҳамаи ҳозирон чашм давонду ғайр аз Сафару Корубка ягон каси либоси ҳарбипӯшро надида ба Сафар муроҷиат кард. рафиқ сержанти калон, гуфт аввал Ермак ва баъд забонашро хоида гапашро аз нав такрор кард. мебахшед рафиқ лейтенанти хурд, иҷозат диҳед муроҷиат кунам. Сафар ба гирду пешаш нигоҳ карда тааҷҷуб мекард ки Ермак ба кӣ муроҷиат мекунад. ба кӣ мегӯӣ? пурсид Сафар. ба шумо рафиқ лейтенанти хурд, ҷавоб дод Ермак дасташро аз чакааш нагирифта. ту маст ҳастӣ ё ҳушёр? хандида гуфт Сафар. зарраи маст нестам, рафиқ лейтенанти хурд, гуфт Ермак ва давом дод. фармон барои аскар қонун аст. иҷозат диҳед
аввало шуморо бо рутбаи нав табрик гӯям ва боз пештар омад Ермак. баробари ин хабари вай ҳама Сафарро самимона муборакбод карданд. баъд аз ин Ермак ба дасти Сафар мактуби аз диёраш омадаро доду мувофиқи фармони фармондеҳ батальони зуд ба ҷузви том ҳозир шудани ӯро хабар дод. Сафар дар давоми сухани ӯ бо хоҳиши осмухин мактуби аз Зеби омадаро кушода чашм давонду баъд ба сатрҳои миёни мактуб расидан рангаш тағйир ёфта, дастонаш ҷунбида, лабҳои ғафси торс торс кафидааш монанди барг ларзидан гирифтанд. чӣ шуд? оё ягон хабари нохуш омадааст? осмухин якбора нимхез шуда пурсид. модарам, гуфт Сафар бо андӯҳ, модарам мурдааст. модарат кай? Чӣ хел? шушаш шамол хӯрдааст. осмухин аз дасти Сафар дошта ӯро ба пеши худ шинонида якдам тасаллӣ дод ва бо маъюсӣ гуфт: бечора кампир, ӯ ҳам қурбони ин ҷанги лаънатӣ шуд. касоне дар ақибгоҳ ҳам аз мо камтар азоб накашидаанд. ба гармою сармо нигоҳ накарда, шабу рӯз дар ғами ҷабҳа меҳнати шадид кардан кори осон нест. бародарам Сафар, хафа нашав. қарзи мо акнун ҳамин аст ки хотираи модаратро дар дил маҳкам ҷой карда, барои ӯ ҳам аз ин душмани палид, ки ба сари халқамон ин қадар бадбахтиҳо овардааст, сахт қасос гирем. чунон қасос гирем, ки Сафар ин суханони капитан Осмухинро бо сари хам ва маъюсӣ мешунид. илова ба ин, сатрҳои охирини мактуби Зебӣ ба дили ногаҳон маҷрӯҳшудаи Сафар даво мебахшид. Зебӣ мактубро бо ҳамин сатрҳо ба охир расонида буд: шумо азизам дилпур бошед, ки дар ин ҷо чароғи модаратон ҳеҷ гоҳ хомӯш намешавад. онро минбаъд дӯст ва шарики вафодори шумо Зебӣ боз равшантар даргиронда, роҳи омади шуморо бо мижгонҳояш хоҳад руфт. боби 32. Сафар аз назди Осмухин ба ҷузви томи худ омада буд, ки ӯро фармондаи батальон ҷеғ зад. дар куҷоҳо сайру гашт карда гаштед, рафиқ лейтенанти хурд? фармондаи батальон худро ҷиддӣ нигоҳ дошта гап зада мешавад ҳам аз чӣ сабаб бошад, ки дар чашмони ӯ хурсандӣ ҳис карда мешуд. бо иҷозати капитан Володин рафта будам, рафиқ фармондаи батальон, ҷавоб дод Сафар. медонистам, ки ин қадар бедарак мешудед, як дақиқа ҳам намемондам. медонед, шуморо 2 соат ин ҷониб суроғ мекунанд. не, намедонам, гуфт Сафар. надонед, ҳозир мефаҳмед, гуфт камбад ва ба назди телефони саҳроӣ рафта бо кадом касе гуфтугӯ кард ва омадани Сафарро хабар дод. хуб, ҳозир мефиристам, ҷавоб дод ба телефон фармондаи батальон Дятчонка ва гӯшаки телефонро ба ҷояш монда боз ба Сафар гуфт: шуморо падархондатон ҷустуҷӯ мекунад. мегӯянд, ки вай хеле одами калон аст. сару либос ва уқиёфаатонро ба тартиб дароварда, нишонаҳои нави афсариро зада, баъд зуд ба пункти фармондеҳии полки 313 равед. чуноне ки хабар доданд, шумо ҷои ин кеперо медонистаед. дар он ҷо подполковник Рустамов ба шумо мунтазир. фаҳмидед? фаҳмидам, рафиқ капитан. иҷозат диҳед равам. равед. баъди бозгашт албатта бо ман вохӯред. итоат, рафиқ капитан. Сафар дар блиндаже, ки дар як пасхамӣ мисли ғор канда шуда буд ва аз блиндажҳои оддии дар қисми худ дидааш чандон фарқ намекард, рӯ ба рӯи марди либоси генералпӯше менишаст, ки мӯю ришаш мошу биринҷ буда, шонапаҳни миёнқад, сари синааш бо чандин орденҳо зинат ёфта буд ва дар мобайни онҳо ордени байрақи сурхи меҳнати Тоҷикистон ҳам дида мешуд. чароғи оддии дастӣ аз мобайни мизи начандон калон байни Сафар ва генералро равшан мекард.
дар паҳлӯи рост дар девор харитаи калоне овезон буд, ки бар рӯяш байрақчаҳои сурхи бисёре халонда шуда буданд. дар болои миз ғайр аз обу ашёи хатнависӣ, инчунин корди дастааш сафеди Юнусбобо ҳам меистод. генерал гоҳ нишаста, гоҳ бархоста, чашмони кабудшатоби хандони худро аз сафар намеканд ва бо овози ғафси вазнини пайдарпай ба сафар савол медод: ба чанд даромадед? 23, рафиқ генерал. Бинед, йигити калон шудаед, маро мешиносед? хуб, нашиносам ҳам медонам, рафиқ генерал. албатта дар он солҳо шумо хеле хурд будед. мо бошем он вақт мисли шумо ҷавон будем. аз аввали ҷанг дар аскарӣ ҳастед? аз декабри соли 41. ба фикрам шумо ҳам рафиқ Рустамов ба дивизияи мо моҳи декабри соли 41 омада будед, ҳа? пурсид генерал аз подполковник Рустамов, ки аз паҳлӯи рости сафар менишаст. ҳамин тавр аст, рафиқ генерал, гуфт подполковник Рустамов. дидед, ҳамон вақт бо шумо саргузаштҳоро ҳикоя карда будем, ки ин аз фоида холӣ нашуд. бинед, чуноне ки рӯзҳо мегӯянд, кӯ ба кӯ намерасад, одам ба одам мерасад. боз чӣ тавр вохӯрии аҷоиб! инро мӯъҷиза гӯед ҳам кам аст. бачаи як вақтҳо сару танбараҳнаи ба чанголи марг дода шуда, имрӯз дар рӯ ба рӯи шумо дар либоси афсарӣ, дар либосе ки ӯ ҳеҷ гоҳ пӯшидани онро хаёл ҳам намекард, сари синаашро орденҳо зеб дода нишастааст. не, рафиқ генерал, иҷозат пурсида гуфт Сафар. ҳамон вақте ки дар ҷуздони шахсии худам хати шумо навиштаро хонда метавонистагӣ шуда будам, дар дилам орзуе пайдо шуда буд, ки ман ҳам ягон вақт либоси ҳарбӣ пӯшам. набошад ин орзуи дерина гӯед? ҳамин тавр, рафиқ генерал, гуфт Сафар. баъд аз ҷанг ин либосҳоро иваз карда, албатта боз ба сари мизу лавҳа меравед. агар хоҳиши маро пурсед, мехоҳам то охир дар хизмати ҳарбӣ монам, рафиқ генерал. бисёр хоҳиши хуб. ана ҳамин тавр аз байни он халқе ки буржуйҳо аз аслиҳа додан ба дасти он метарсиданд, дар замони мо на фақат аскарҳои қаҳрамон рафта афсарони кордон, генералҳо, маршалҳо мебароянд. тасдиқи равшани худи Сафар аст, рафиқ генерал, илова кард подполковник Рустамов. мутлақо дуруст гуфтед, тасдиқ кард генерал ва пурсид: хуш, акнун аз деҳа, аз хонаи худ гап занед. Сафар тасвири ҷӯйборро кард, ки генерал он ҷоро даҳҳо сол инҷониб надида буд. хуш, аҳволу зиндагии бобои мо чӣ тавр? Генерал ба корди дудамаи болои миз хобида Садафин ишора карда пурсид: бад нест, рафиқ генерал. то ба ҷанг омадани ман боғбони мактаб буд. ҳозир саркори номдори колхози коммуна ҳаст. мувофиқи мактуби охирин, ҳукумат он касро бо ордени Ленин мукофонидааст. офарин, мустафед, гуфт генерал ва боз пурсид: дигар хешу таборҳоятон чӣ хел? дигар хешу табор надорам, рафиқ генерал. ятим, бекасу кӯй ҳастам. модаратон чӣ? пурсид генерал. Сафар як дақиқа хомӯш монда, баъд ғамгинона лаб ҷунбуд. модарам, гӯён вай дигар гап зада натавониста, сарашро хам кард. аз ин вазъияти Сафар якбора тарҳи рӯи генерал иваз шуду, абрувону сермӯи кӯтоҳи худро чинкунон аз ҷояш бархост ва назди Сафар омад. ҳа, чӣ шуд? пурсид генерал. вафот карданд. кай? қариб як моҳ пеш. имрӯз мактуб гирифтам. генерал якдам Сафарро ба ҳоли худ гузошта, аз кисааш папирос бароварда кашиду, баъд аз каме сукут ба китфи Сафар даст монда, орому маъюсона гуфт: оре, писари азиз, ба сари шумо кулфати сахт афтодааст. аз модар маҳрум шудан, боз дар як вазъияте ки
ду чашми ӯ барои шумо чор буд хеле андӯҳи вазнин аст. бигузор хотираи азизи ӯ дар дили шумо, дар дилҳои ҳамаи он касоне ки ӯро медонистанду мешинохтанд зиндаи ҷовид монад. генерал балашов дасташро аз китфи Сафар бардошта ба сари сермӯи ӯ гузошт ва мӯи парешонашро падарвор оҳиста се-чор бор силакунон давом дод. шумо мегӯед ки акнун ятиму бекасу кӯй ҳастед. Не, ҳаргиз. Ин гуна фарзанде ки бо садоқати худ ба меҳру муҳаббати самимонаи як не садҳо, балки ҳазорон падарону модарон ёру бародарон сазовор гаштааст, ҳеҷ гоҳ ятиму бекасу кӯй нахоҳад шуд, писар. Сафар ашкашро пок карда маъюсона сар бардошт. чашмони сурхчатоби ӯ беихтиёр ба корди дудамаки дар рӯи миз мехобид афтод. дастаи садафкории корд дар шӯълаи равшани чароғи хона рангоранг ҷило медод ва Сафар каме ба хаёл рафта дар ҳар ҷилои он гӯё акси Юнусбобо ва Зебиро медид, ки онҳо низ ба ӯ мегуфтанд: Сафар, ту ҳаргиз ятиму бекасу кӯй нестӣ. анҷоми романи вафо.